Agar bardaро ҳама каса хуш омадин. Аллоҳ ҳаматон нигоҳ бошед. Бардар Иброҳим ном дорад. Дар бозори Кушониён. Ман омадам ин насоса харидани. Хонада дар кора барои зиндагӣ ин насос 480 сом. Гуфт ака блогери ма шинохтанда 20 сом метавонед. Ин рекламаш ҳам 20 сом. Нигоҳ кунед, любой хел насосо дора, вентиляторо дора, система вытяжка, насосой погружной, медниу, алюминиu, ҳар хелша дора, нержавейка, насосой калон ҳам дора, ин каломет ки заминои калон доред. Метавонед ки бо чизе ки дар иҷоз надлесен дар экран, бо дар складошон калон дед. Метавонед ки дар номерошон занг занед, пешакӣ катиш маслиҳат кунед, любой насоса ба нархи дастрас дар шумо роҳ мекунед. Кушониён дар омадгоҳи Д сена истага точкашон 244. Бо ман яҷа нишон метавонед точкашон ки бо ягон точкаи дига наравед. ина точкашон де. ин барои шахсиш дар инҷа савдо мекунед. биёед инҷа харидорӣ кунед. любой врема бачаи хуба бо хай скидка мекунед. нормально нархошон зура. тамоми бозора гаштем инҷа махқул шид. лекин асоса бепул дора. нигоҳ кунед. фаҳмидед бародаро. биёед ин бародарро бо инстаграм дорад. дар инстаграмаш дурен обуна шавед. мо салом расонем.